Темурали Наврузов, ҷавони 25-солаи сокини ҷамоати Овчи қалачаи ноҳияи Бобоҷон Ғафуров, яке аз шумораи захмиёни муноқишаи мусаллаҳонаи марзӣ бо Қирғизистон аст. Рӯзи 29 апрел бо шунидани садои баланд Темурали аз дарвозаи хона берун шуда, аммо бехабар аз он ки пораи тир пойҳои ӯро захмин мекунад, Мансурҷон Наврузов, падари Темурали, дар суҳбат бо Спутник Тоҷикистон гуфт: сарҳадбонони Қирғизистон рӯзи 29 апрел ба маҳаллаи онҳо воқеъ дар ҷамоати Овчии Қалача тир холӣ карданд. соати 17:30 буд ки садое баланд шуд. Темурали аз ин ҳайрон шуду ба кӯча баромад. баъди чанд дақиқа ӯ дар назди дарвоза фарёд кашид: баромадем ки аллакай аз зарби тир пояш пора шудааст, нақл кард Мансурҷон Наврузов. бинобар гуфтаи ӯ маълум шудааст ки сарҳадбонони қирғизҳо ба рӯи деҳаи онҳо аз силоҳҳои снайперӣ тир андохтаанд. ҳоло Темурали дар бемористони марказии ноҳияи Бобоҷон Ғафуров бистарӣ аст. табибон барои боздоштани хунравӣ 2 дафъа пойҳои ӯро ҷарроҳӣ кардаанд. як дафъа ҷарроҳӣ кардан хунравӣ боз наистод. маротибаи дуюм ҷарроҳӣ карда ночор як пояшро бурида партофтанд, изҳор намуд Наврузов. Темурали оиладор ва соҳиби 2 кӯдак низ будааст. ӯ устои кафшергар аст ва аз ҳисоби ҳамин ҳунараш дар шароити муҳоҷират ризқу рӯзӣ дарёфт мекард. дар сохтмони чандин иморату иншоотҳои ҳудуди ноҳияи Бобоҷон Ғафуров ҳам корҳои кафшергариро ба иҷро расониааст. ӯ ахиран азми сафар ба давлати Русияро дошт. барои рӯзи 3 май билети ҳавопаймо харида буд, аммо рӯйдоди муноқишаи мусаллаҳонаи марзӣ бо Қирғизистон боиси захмӣ шудани пояш ва монеаи рафтан ба Русия гардид. рӯзи 29 апрел аз тирпаронӣ дар маҳаллаи ба номи Муҳиддин Ҳайдарови ҷамоати Овчии Қалача ба ҳисоби Темурали, ҳамсояҳои онҳо падару писар Баширҷон ва Муҳаммадистам Наврузовҳо низ ҷароҳат бардоштанд. Муҳаммадҷон Наврузов, яке аз аъзои ин хонавода, ба Спутник Тоҷикистон гуфт: пораҳои тир падар ва бародарашро захмин намудааст. дар вақти тирпаронӣ падар ва бародарам дар кӯча буданд. падарам Баширҷон аз пойҳояшон захмин шуданду бародарам Муҳаммадистам аз гардан ва пой. ҳоло онҳо дар шуъбаи осебшиносии бемористони ноҳия табобат мегиранд, гуфт Муҳаммадусмон.